Киҳо аз Тоҷикистон грин-корт бурд кардаанд. Дар соли 2025 аз саросари ҷаҳон 131,060 нафар лотореяи грин-корт яъне корти сабзро бурд карданд, ки дар байнашон зодагони Тоҷикистон низ ҳастанд. Акнун афрод метавонанд барои дарёфти раводид, визаи муҳоҷират ба Амрико дархост пешниҳод намоянд. Дар байни кишварҳои Осиёи Миёна аз ҳама бештар зодагони Узбекистон грин-корт бурд карданд. аз ин кишвар 5564 нафар дар соли 2025 соҳиби грин-корти сабз гаштанд. аз Қирғизистон 3095 нафар дар лотореяи грин-корт бурд намуданд. 2004 нафар зодагони Қазоқистон ва 2010 нафар шаҳрвандони Туркманистон низ дар соли 2025 соҳиби корти сабз гаштанд. аз Тоҷикистон тибқи маълумоти расмии сомонаи лоторея имсол 2989 нафар соҳиби грин-корт шуданд. дар байни афроде ки соҳиби грин-корт шуданд 5519 нафар аз Русия, 5264 нафар аз Эрон ва 4009 нафар аз Афғонистон мебошанд. Пардифен ҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. Пардифен аз ширкати Вегафарм. Пардифен ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.